Салом алейкум. Сози хубия, духтар? Бо чӣ настроение нестам, бенастроение гап задеста? Чӣ хел хиёнат? Э ҷон, ман ту да ягон марда хиёнат накардам, намекунам хиёнат. Бовар ки ҷон, ман хиёнат туда намекунам. Охи э ҷон, ту нами маҳтоби маи, ту рӯшноии маи, медонӣ ҷон? Ман бе ту, ман тоқа тура дӯст медорам. Бовар намекунӣ? Э ҷон, ман рости гапа мегӯям, бовар накунӣ, ман акай Умар қад гап за, акай Умар ҳамаша мефаҳмам, ман ягон хиёнат тура намекунам. Ман акай Умар қад гап за, бози бе. Ола баянга. Меша раҳмат. Сози саломатиёт хубай? Шукри худо меша раҳмат. А э не, ай ҷумъахон хеле бача нестай ку. Ай рӯзе ки қатъи та ами қарӣ кадай ку, ду нафар буд, бо чор нафар шидам, бечора қатишон гап мезана. Не, ангаҷон, мебахшӣ, барои ҷумъахон мега ҳамаша нагу, барои ами ҳамаша нагума ку. Ами қаша медонам ки хай ами се чор қасқати бечора гап мезана. И ҳаёт хиёнат кагӣ нест. Ира ту соф ромӯш накӣ анга. Ой анга. Не, не, и хиёнат намешава. Ӯ вақте ки рӯшод гап зад, баъд хиёнат мешава. И ҷогаи ай ту гап мезана. Фаҳмидӣ?